салому алайкум ва раҳматуллоҳ. Бачаҳо ҳама тинҷ, хуб, саломатиятон хубай, тинҷӣ? Ҳай соз бошон ҳамагӣ. Бачаҳои ғариб ба пеш, ба қафоне ба пеш. Фақат орзу дорам ки 5000 сирхай кор кунед, ба ми дили пур ба хона баргардед, ба кисаи пур. Хай нигоҳ кунед, мо имрӯз 31 май дар табиатем. хостум як лонаи капка ба шумо сиёнка кунам. Хай нигоҳ кунед, дар ки ҷоем, дар кӯҳ, инами алафзор, ина инҷа хонаи капка. ина 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 та тухм гузоштаем. Як та кап то 24 та тухма мегузорад. Ина фаромӯш накунед. На ҳамаги капҳо. Капҳое ки ҳастанд то 24 та, бо капҳое ҳастанд ки мақсад 10 та 15 та ё ки 8 та. Ҳамин хел ҳар хел да. Ҳар хел мегузоранд. Ай кап 15 та гузоштаем. Шояд мумкин боз зиёд кунад. Ира шумораро зиёд кунад. Мумкин ки ҳамин қадар ҷамъбастиш кунад, бирора чуҷара. Хай зависит худаш мекунад да. Ё зависит хурус мекунад. Инҷа хурус фаромӯш кардем. Хурусиш чӣ хеле хурусай? Ҳамун хурус агар хуруси нағз бошад, то 24 таро мекунад. Хай намехале. Дар паноҳи Худо бошед то видеои дигар.